шуъо афкании ихтиёрии мағзи сар ба мавҷҳои хурд аз телефони мобилӣ. ин тадқиқоти аз ҳама бузурги биологӣ дар инсон аст. сол то сол шумораи дорандагони чунин телефонҳо бештар мешавад. телефонҳои мобилӣ бо ҳаёти мо хеле зич пайваст аст. аз чӣ бошад ки дар бораи таъсири телефон ба саломатии инсон касе фикр намекунад. гарчанде тибқи ҳисоботи омории операторҳои алоқаи ҷаҳони бесим тақрибан 70% истифодабарандагон бо телефон зиёда аз 30 дақиқа дар як рӯз гуфтугӯ мекунанд. 30% одамон дутоги телефони ҳамроҳ яъне мобилӣ доранд ва мунтазам аз онҳо истифода мебаранд. 40% шаҳрвандони мо шабҳо ҳангоми хоб телефонҳояшонро дар масофаи камтар аз 0,7 метр назди сарашон мегузоранд, бехабар аз он ки ҳатто ҳамин телефонҳои хомӯш низ доимо бо истгоҳи базавӣ дар алоқа мебошад. фақат 20% истифодабарандагон медонанд ки таъсири телефони мобилӣ ба инсон аз ҳад зиёд зараровар мебошад. осеби мағзи сар феълан собит шудааст ки телефонҳои мобилӣ зарар доранд ва он аз ҳама зиёд ба афканишоти электромагнитӣ ки гӯши яъне трубка дар атрофи худ ҷамъ мекунад алоқаманд аст. чунин майдонро ҳар як асбоби барқӣ чӣ яхдон ва чӣ телевизору чӣ печи хурдмавҷ ба вуҷуд меоварад, вале фарқият бо дигар асбобҳои барқи телефонҳои мобилӣ бевосита бо мағзи сари мо сару кор доранд ва чандин карат таъсири зарари майдони электромагнитиро ба мағзи сар зиёд менамояд. тибқи андешаи олимон афканишоти электромагнитӣ пеш аз ҳама барои он ба инсон аз ҳад зиёд хатарнок аст ки он муддати дароз аз худ ягон аломате нишон надода дар паёмад бо организм самараи гӯшношунид ба бор меоварад, махсусан агар он ба узви мураккаб ва эҳсос мағзи сар алоқаманд бошад, чунки тағйироти начандон калони мағзи сар метавонад ба тамоми организми инсон таъсири бузург расонад. андешаҳои зиёде вуҷуд дорад ки баъди таъсири афканишоти телефони мобилӣ дар мағзи сари инсон чӣ ҳодисаҳое рух медиҳад. андешаи аз ҳама муҳим бар асари истифодаи тӯлонии телефони мобилӣ имконияти ба вуҷуд омадани касалиҳои саратонӣ мебошад. онро олимон дар натиҷаи таҷрибаҳои бешуморе бо ҳайвонот ва одамон гузаронидаашон пешниҳод намуданд. зиён ба организм телефони мобилӣ на танҳо ба сар балки ба тамоми уъзоҳои бадан таъсир мерасонад. ҳангоми танаффуси байни гуфтугӯҳо бисёре аз мо онро дар ҷайб баъзан на замон гузошта мехобем, яъне сарчашмаи зиёди афканишоти электромагнитиро бевосита дар назди худ нигоҳ дошта организмро ба сарбории гароне гирифтор мекунем ки он боиси судшавии на фақат системаи марказии асаб балки ба пастшавии муқовиматпазирии организми ба ангезаҳои дарунӣ, бактерия ва вирусҳои касалиовар мегардад. кӯдакон бештар зарар мебинанд. агар насли калонсол бо телефони мобилӣ дар синни балоғат шинос шуда бошад, вале айни замон истифодабарандагони телефони мобилӣ кӯдакон мебошанд ва ҷои тааҷҷуб нест ки падару модарон бо майли том ба онҳо телефони мобилӣ медиҳанд то мунтазам воқиф бошанд ки фарзандонашон дар куҷоянд ва ба чӣ кор машғуланд. огаҳӣ аз вазъи фарзандон хуб аст, вале организми обутоб наёфтаи кӯдак нисбат ба одами калонсол зарари бештар мебинад. азбаски телефонҳои муосир аз ҳад зиёд ба компютер шабоҳат доранд, аниси кӯдакон гаштааст. имрӯз олимон пешниҳод мекунанд ки телефони мобилӣ барои кӯдакони то 16 сола маҳдуд карда шавад, вале бо сабаби он ки ташаккули мағзи сар якчанд сол идома меёбад, баъди 16 солагӣ низ худдорӣ намудан аз истифодаи телефони мобилӣ муҳлати бештаре мувофиқи мақсад аст. дар айни замон дар тоҷикистон зиёда аз 5 миллион истифодабарандагони телефонҳои мобилист ва беш аз 6 миллион одам дар мавзеъҳои алоқаи мобилӣ фаро гирифта зиндагӣ мекунанд. гуфтан мумкин нест ки майдони электромагнитии телефони мобилӣ аз паҳлӯи одам мегузарад. ҳангоми гуфтугӯ бо телефони мобилӣ майдони электромагнитӣ ба бадани одам мегузарад ва пеш аз ҳама ба воситаи бофтаҳои сар, пӯсти бадан, гӯш, қисми мағзи сар, аз он ҷумла таҳлилкунандаи биниш ҷабида мешавад. месазад дар бораи он андеша кунем ки чӣ гуна худро аз хатар эмин дорем.
ҳангоми харид бояд ба мавҷудияти сертификати мутобиқати ин ё он навъи телефонҳои мобилӣ ва ба бузургии сатҳи тавоноии афканишоти электромагнитӣ диққат диҳем. ба пеш омадани зарурат аз телефонҳои мобилӣ истифода барем. дар хона ва корхона бояд аз телефонҳои симдор истифода намоем. бисёртар аз смс истифода барем. истифодаи телефонҳои мобилӣ барои кӯдакон ва наврасони то 16 сола бояд маҳдуд карда шавад. занҳои ҳомила аз давраи муқаррар гаштаи аломати ҳамл аз телефонҳои мобилӣ истифода набаранд. ҳарчи камтар бо телефон гуфтугӯ намоем ва ё гӯшакҳои бесимро истифода намоем. аз рӯи имконият аз алоқаи овоздор истифода барем. ҳангоми гуфтугӯ асбоберо бо се ангушт ва ҳатман аз қисми поёнияш доштан зарур аст. агар телефонро бо мушт дорем, тавоноии асбоб тақрибан 70% меафзояд ва шуъоафкании он низ зиёд мешавад. кӯшиш намоем телефонро камтар дар ҷайбамон гузорем. беҳтараш онро дар сумка нигоҳ дорем. дар хона онро дар масофаи зиёда аз 70 сантиметр аз худ дур гузорем. хусусан ҳангоми хоб ин хеле муҳим аст.